хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 15 ноябр дар Паём ТВ. душанбе пешниҳоди роҳҳои оҳани Русияро ки интиқоли маҳсулоти зудвайроншавандаро тариқи хатсайрҳо зудтар интиқол диҳанд баррасӣ дорад. Тоҷикистон ба лоиҳаи Агроэкспресс барои интиқоли мустақими меваву сабзавот ба Русия таваҷҷӯҳ кардааст. Дар ин бора Ҷасурбек Чориев, муовини вазири нақлиёти Ӯзбекистон, дар суҳбат бо хабаргузории РИА Новости хабар дода гуфтааст, кишварҳои ҳамсояи мо аз ҷумла Туркманистон ва Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир кардаанд. Чориев гуфтааст, ки Агроэкспресс як навъи хуби интиқоли маҳсулоти зудвайроншаванда аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба Русия мебошад. Агроэкспресс хадамоти вижаест, ки аз ҷониби РЖД Логистика ва маркази содиротии Русия таъсис дода шудааст. ҳадафи асосии он интиқоли маҳсулоти кишоварзӣ ба кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил, Чин ва Туркия мебошад. моҳи июни соли 2021 дар бораи роҳандозии хизматрасонӣ бо УЗ Агрологистик Centers шартнома ба имзо расид. қатораи озмоишӣ аз тариқи Қазоқистон аз рӯи принсипи долони сабз моҳи ноябри ҳамон сол ба роҳ баромад. аз моҳи марти соли 2022 Тоҷикистон имкони пайвастан ба ин таҳро баррасӣ дорад, аммо то ҳол санаи фиристодани қатори аввал маълум нест. дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд корхонаи истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ба иттилои дафтари матбуоти раиси шаҳри Бӯстон, иқтидори корхона, ки аз ҷониби соҳибкор Асрор Атомуллоев дар масоҳати умумии 1535 метри мураббаъ ва масоҳати сохтмонии 465 метри мураббаъ сохта шудааст, дар як шабонарӯз истеҳсоли 1 тонна маҳсулоти рангҳои ороиширо дорад. барои бунёд ва бо технологияи муосир таъмин намудани он зиёда аз 500 000 сомонӣ масраф шудааст. Қазоқистон монеи интиқоли ғаллаи Русия аз роҳи оҳан ба кишварҳои Осиёи марказӣ ва Чин шудааст. ноиби президенти Иттиҳоди ғаллаи Русия Александр Корбут ба хабаргузории «Ведомостӣ» гуфтааст, ки сабаб дар тарифҳои транзитии роҳҳои оҳани Қазоқистон аст, ки аз ин сабаб ҳамлу нақли ғалла аз ҷиҳати иқтисодӣ номувофиқ шудааст. ба иттилои ширкати роҳи оҳани Русия, арзиши ҳамлу нақли 1 тонна ғалла дар қаламрави Қазоқистон ба масофаи тақрибан 2000 километр ҳудуди 2500 рублро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки дар дохили Русия ҳудуди 1300 рубл аст. транзит тавассути Қазоқистон барои 1 тонна барои интиқолдиҳандагон аз 3150 то 3300 рубл арзиш дорад, дар ҳоле ки як хатсайри мушобиҳи дохили Русия 600-630 рубл арзиш дорад. бо ин сабаб камшавии ҳаҷми содирот ба вуҷуд меояд. ғаллаи Русия ба Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Чин намерасад. мушкилот инчунин ба интиқоли ғалла ба ҳукумати Толибон ба миён омадааст. Тоҷикистон ҳудуди 98% гандумро аз Қазоқистон ворид мекунад. воридоти ғалла аз Русия ба Тоҷикистон аз ҷумла гандум дар ҳаҷми ночи сурат мегирад. тибқи омори расмӣ, Тоҷикистон дар моҳҳои январ-сентябри соли ҷорӣ ҳудуди 640 000 тонна гандум ворид кардааст. ҳаҷми гандум ба ҷумҳурӣ нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 аз рӯи вазн 7.8% кам ва аз рӯи арзиш 27.1% афзуд. ҳаҷми гандум дар ҳаҷми умумии воридоти Тоҷикистон дар ин давра 5.8% ташкил додааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 15 ноябр эълон кардааст. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 30 дирам нишон дода шудааст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомониву 12 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1050 сомониву 22 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1769.33 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хуми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $92.75 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хуми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad оили Нью Йорк $85.28 муомила шуд.